салом дӯстони азиз, апои азиз, ховарони азиз, чӣ хеле ки шумо дидесен. Аввали видео аловбозӣ сар шид. Мо камтар нони чапотӣ хелидем, дӯстони меҳрубон. Кулча хелидем, камтарака ямаракаи занак меҳмон дорем. Нони чапотӣ мепазем дар чакдон, қатъи кулча. Хайлака ма хелидани хамира ишон надодем. Янгам халида нони чапотира, овай, намакай, дрожжай, ордай як бори дига ма ишон додагим хамир хелиша. Идоф нахостам, барое ки бисёр ҳам вақта мегирам, вақте нест ки ма бисёр аввал то охира камера кунам. Ҳамхел кам ишон додам. Нони чапотӣ ҳам қашхубае ки дар чакдон мепази сраза мекани. Тез сарх мешавад. Хеле намхел дӯстони азиз, то охири видеора бо мо бошен. имрӯз хона занакора файрод кардем. имрӯз не паго насиб боша файрод мекунем. Як рӯз пешакия ном пазии мо. Лакай уже бегаши десем мо ном пухтесем дар дача. Намхел нономон тез сарх мешава мекунем. Камтарак нон кардем. насиб боша занако меоям пага. ҳама чизе ки тайёр мекунам, ягон дача аввал то охира мебонам, дигаша камак ишон метам, барое ки вақт неста. Вақти ҳамин видео кунӣ бисёр ам посуда ҷазир мешава. ё салат ё торт, ма ҳамин чизе кунам беҳад бисёр посуда ҷазир мекунам. барои ма вақти бе камера боша тез ам мекунӣ мегирӣ. вақти барои камера ба ҳар коми тарелка биёр, лаган биёр, бакал, стакан, ҳамхел чизо хайкар. хеле намхел дӯстони азиз, аллакай нонои моан қариб шидасан, чӣ хеле ки диден. нонои тинникиам буд шид. озибо кулчора ишон метам бар шумо, дӯстони меҳрубон. нонои тинникира тоза кем хак серамно буфура нафурай. як датаи нони аввал камтар месӯзад, хеле бисёр намесӯзад, камтарак. хелам нон пухтем, дӯстони меҳрубон. бо кулча кардем. ҳам нони тинники фақат ҷӯшиш дар ба фикри ма ба маззае. уже як рӯз беста ё ду рӯз беста тамом, дига хӯрдаш намешавад. анҷа кулчора бастесам. ман худам кулчора бастесам дар чакдон, дӯстони азиз. аллакай ҳамаша мо кандем гирифтем ай чакдон. акуҷа ма ҳамаша ишон надодам. ё ҳашташ бос ё шашташ буд, фаромӯш кам дар видео ҳастай. хеле мо гуфтем якум бор неки кулча пухтем дар ин чакдон. гуфтем мумкин оли пуштош нахеза ки хушрӯ хест пуштошунам. хушрӯ омадан кулчаи мо, дӯстони меҳрубон. то охири видеора ки бо мо бошем, бо давомш чӣ мешава, чӣ кор мекунем. дар инҷа бошад, дӯстони азиз, як рулет тайёр мекунем. ба мо чӣ даркора? 5 дона тухм даркора. чӣ хеле ки диден, сафедира зарди ҷидо мекунем. ранги ами торт ма мекунам. аллакай ин тухми зардиша ма гирифтам. озибоиша мешканам, қатъи зарди парди мешкана. якнин чӣ хел кори сарости ма хелай. мо нонпазӣ омадем. дар инҷа торт мекунам, як рулет гуфтам бикунам. сарости ма дига то қами рулета ишон додам. ин рулета хеле ранг мезанем камак. аллакай ҳамаи мо шумо медонем, дар ютуб мезани як гала рулет мебироя. 5 дона тухмай, 200 грамм шакар, полнистини ами 180 грамм ам хелхай. шакарамро мекунем разрехтел. ванилини сахни валелини ами звони ма амира намепеча, дӯстони азиз. ванилини амира гуфта соз наметунам, бо мегум пешаки бо бисёри бо камудӣ мегиран. хеле намхел
бо мо бошен то охири видеора, бо давомша бинен чӣ гап мешавад. дар ҷа корбор беҳад бисёре. ман хай анами рулетане ки то дар лист рехтанша видео кардам, бо давом крем кардан ёш фуромӯш кардам. дӯстони азиз, дар кремаш чи аст? Кушонка варёния, крем ки барои торта, аяму крем ки ман истифода бурдагим дар чанд торти дигам дар видео ҳастан. аяму кремай хеле тамошо кунен то охири видеора пой мерӯбон. баъд ба мо як қошуқ крахмал дар корай, орд дар корай. як қошуқ крахмал амро мекунем 5 қошуқ орд ва қошуқи калон, обшиш ба крахмал орд 6 қошуқ. хеле дӯстони азиз, ба маранги барои торта зеленую розовик дар хамирсет тақсим мекунем, ранга мекунем. бо мебинем акчи хеле миёма боша. ман ҷастоз бо камтарига музика мебонам, баъд бо давомаш мерем. дӯстони азиз, дӯстони азиз, рулети мо тайёр шид. ороша ба ҳам чормағза, камтар шоколад, ҳам хеле орои одяк додем. дар ҷа бошад торти ма дуқабатай, нам хел торти одяк кардем. дӯстони азиз, кирма ягон чиша видео накам, простам тайёр шиданша ишон додесам. нам хел ё бафурҷа боше ки хушрӯ бо хай май торти ки ман мекунам фақат ҳами торта бисквитни. дар ҳами видеои ма чанд бор аст. агар касе ки мехоҳад видеои маро тамошо кунед, мебинед дӯстони азиз. ҳам тайёр карданша, ҳам крем карданша. дар ин ҷа бошад
мо самбуса кардем. самбусора ман ишон надодам дӯстони азиз. аввалиями хеле дани завола ва пиёзреза кардан чӣ хеле гуфтасам вақт беҳад бисёр мегирад. намхел хайна дӯстони азиз, самбусои мо ҳам тайёр шиданд. торт тайёр, рулет тайёр, ноно тайёр, кулча тайёр, самбусо тайёр. дӯстони меҳрубон, инҷоз ман 3 намуд салат тайёр мекунам. ин салат дӯстони азиз, дар ин салат худам номи салат ман намедонам. ман пеши худам кардесам, намедонам чӣ ном дорад. ба мо чӣ тайёр карда бе ба точки хунон, гӯшти марғ, бодринги свежи, картошкаи намхел жарни, борикак, тухм дар кора. дӯстони азиз, сир дар кора, майонез дар кора. иш ба хоҳиши худона. ба 2 тухм мекунӣ, ба 1 тухм мекунӣ, ба 4 тухм мекунӣ, ба 1 бодринг, чанд қайки ба ҳамун хоҳиши худат, ба ҳамин рецепт бигӣ ба худат. ҷо ба бисёре мегам бо чанд қай хелу хел. ман ира пеши худам кардам. ман ченшам накам, ман хел сарости. ман ҳамаи кори сарости ман намедонам чӣ хел меома бошад. инҷа ман гуфтам салати сезар мекунам. салатша нахаridем бар чиша капустча. хеле намхел дӯстони азиз, ба намхел придумат кардам. намедонам ин чӣ мешида бошад, худам намедонам. хай маззаш беҳад ба мазза омад. хай тайёр кунем дӯстони азиз. хай тоқа ман ами салатаам хай бо мирам нимкола ишон додам. ҳамаи чизш не арҷо арҷо. дӯстони азиз, дар ҷа хай курини ношки марғ хадашам хел майдаки мариноват кардем, бондем. ира имшаб ҳамаи кор тоқа салатора саҳар кардем. дӯстони азиз, ира мо шаб тайёр кардем, бондем. хел ана инҷа бошад лагман кардем барои меҳмонон. намхел дӯстони азиз, мо лагман тайёр мекунем имрӯз ба пеши меҳмонора. намхел чӣ хеле ки диден вака чизои мо ҳама тайёр шидагӣ дӯшидасе авқоти мо. дар инҷа макаронош лапшаи магазиния. дӯстони азиз, пухти мо гирифтем. дар инҷа бошад оша сабзи зербакша тайёр кардем. намхел ош лагман бо оши брида насиб боша меёра пай азизи меҳрубон ва паам блогере. намхел дӯстони азиз, дар инҷа бошад моёра бирён мекунем. инҷа компот кардагием. хай намхел аллакай дар стархони мо тайёр шидасай.